салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали омӯзиши бизнеси ман. бародаро, пеш аз мавзӯъро сар кардан шуморо як чи тавсия метавам ки инами рақамода занг мезанед ё ки ватсапашда менависен, шумода кроссовкаёра донаки предлагат мекунед. Яъне шахсоне ки мада менависен ё занг мезанед ки мода як дона дар кора, инам бародарда занг мезанед ё ки менависед, тада донаки пешниҳод мекунам. Агар ки маъқул шид, в любой точки Россия доставка мекунам. меравем дар мавзӯи асосӣ. бародаро, як се бахши дами видеоро тамошо мекунем. мардум якдигаритона пас мезанен, баланд мезанен. ҳамин бародаро ҳамин корро пеш мекардин. ман қатъитон масалан розиам нестам на ки шумо чӣ мекунед? Чӣ мегӯяша? айрӯи монетизация сум кор мекунед. ҳозир ҳамира ютуб сум намета. просмотри хориҷро чӣ кор мекунед шумо? Якдигарита пас мезанен, просмотр лиш бигиред. чӣ тар кор ҳамин корро? ман бигӯм хай пеш пулут медод дига гап. ҳозир шумо фақат якдигаритона пас мезанед, мардум шуморо тамошо мекунад, чӣ ибрат мегирад? шумо бояд як пешниҳод кунед ки мардум да манфиат барасад. ина масалан ман кроссовки пешниҳод мекунам оптум, любой точки Россия равона мекунам бо нархи оптум, мардум мехараш ва мефурӯшад, дар ҳаёташ сум кор мекунад дар ҳамин зиндагиш. як чӣ баҳра мебарад. ини ватсапи ман занг бизанед ё бинависед дар ватсапи ман, шумо кроссовкиро 7000 вибр дорам, роҳитон мекунам, нархҳои оптум қати бибинед, маъқул шид обратно партион афорд мекунам, роҳитон мекунам, любой точки Россия 100% қабул мекунӣ, боро савдо мекунӣ, дар ҳаёт сум кор мекунӣ. барои ки ман тада нархҳои оптум роҳӣ мекунам, тада болош 600 700 800 сум мемонӣ ва дар ҳамин ҳаёт сум кор мекунӣ, зиндагита тағйир медиҳӣ, манфиати ман мераса ба ту. аие ки пас мезанад ҳамиё чӣ дар кора? так что кадоме да бизнес кроссовкиро мехоҳад бо қапа мустаҳкам, ватсапи ман да бинависед, каталог ман шумо да равон мекунам ва шумо мегиред пешравӣ мекунед дар сомонаи ютуб ё ки дар ҳамин ҳаёт бизнес мекунед, зиндагиро мефаҳмед ки о гап дар иҷа бидай мо стройка да гаштем. хонободу сарбаланд бошед.